ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. ин рӯзо ба ному ҷоид хирсандӣ дорад ки израил дар байни 6 рӯз шикаст дод давлати исломии Эронро. Якум, давлати исломии Эрон дар байни 1 соат Израилро нобуд мекунад. Ва дуюм, аксе ки дар рӯи экран дидесен, маълум аст кадом давлатҳо шикасти давлати исломии Эронро мехоҳад. 10 военни базаи США дар Турция, клоуни НАТО, Сурия, Ирақ, Кувейт, дар Катар ва дар ОАЭ. Ба ному ҷоид мо медонем чӣ план дорем шумо. Плани шумо нобуд кардани охирон лидери ислом. Тари лидер мисол буданд Муаммар Каддафи, Саддам Ҳусайн. Баъдаи Ироқ ҳама маълум буд ки Сурия аст, баъдаи Сурия Эрон, баъдаи Эрон Турсия, баъдаи Турсия Арабистон. Просто так куфре ки дар рӯи экран дидесен 3 сол пеш дар он гуфта буд ки Сурия, Ироқ, Эрон ва то Макка ва Мадина и территорияи Израил аст. Ба ном муҷоҳидо. Як хатоги Эрон то ҳозира боварӣ дорад. Ба он дигар система. Бояд якум давлати исломии Эрон зураш мераса. И баъзоро бояд нобуд кунад. Баъд Эрон метавонад точкаша бимонад. Именно барои Израил. Ва сеюм, барои чӣ клоуне ки дар рӯи экран дидесен беспилотник Байрактар мегӯянд ку ёрдам намекунад Эронро. 1 сол пеш зидди бывши президенти Сурия Башар Асад дар як рӯз то 15-16 беспилотник роӣ мекард. Но дод мезад ки моро иҷозат надодесай бывши президенти Башар Асад ки Израилро нобуд кунем. Дод мезад ку и клоун натовский шлюха. Ва чорум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Барои чӣ ба ном мухолиф тоҷик хап аст? Барои чӣ? Барое ки иҷозатшон додагӣ нест. рӯзи шанбе якшанбе бояд лидере ки дар рӯи экран дидесен бояд ира аз байн баранд. Ана баъд мебироянд сагвори ай юбкаи политикои НАТО меҷаканд. Муҳаммад Иқболи Садриддин, то дина рӯза пулшона қабул мекардем. Чӣ ба имрӯз гап намезанем? Чӣ ба дастгирӣ намекунем давлати исломии Эронро? ҳамаи шумо динфурӯш ҳастем. акса диден омад, калон кардам. Ба ном муҷоҳид ва ба ном мухолифи тоҷик. якҷон ташаккур ҳамватанони азиз. ҷанги сеюми ҷаҳон аст ба фикрам. дар ҳаққи мардуми Эрон, дар ҳаққи лидерои исломе ки имрӯз зидди куфрро ба роста бурдесанд дуогӯ бошед. якҷон ташаккур.